сардори раёсати беҳдошти замин ва обёрии вилояти Суғд барои дуздидани зиёда аз 4,3 миллион сомонӣ дастгир шуд. Дар бораи ин ҳодиса дафтари матбуоти Оҷонси назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасод хабар дод. тафтиши пешакии парванда нишон додааст, ки Абдуллозода, ки дар як вазифаи баланди давлатӣ кор мекард, бо чанд нафар аз кормандони раёсат ва бо раҳбарони 5 ширкати хусусӣ пешакӣ маслиҳат карда, якҷо бо роҳи сохтакории ҳуҷҷатҳои муҳосибӣ аз пули давлат 4 миллиону 386 ҳазору 258 сомониро дуздидаанд. ин пул аслан аз ҳисоби буҷаи давлатӣ буд ва зиёда аз 13 миллион сомонӣ барои беҳтар кардани заминҳои кишоварзӣ ва таъмири пойгоҳҳои обкашӣ дар ноҳияҳои Сафаробод, Ашт, Спитамен ва Масчоҳ дар солҳои 2023-2024 ҷудо шуда буд. вале ба ҷои он ки ин пул барои обёрии замин сарф шавад, онҳо ҳуҷҷатҳоро сохтакорӣ карда нишон доданд, ки гӯё корҳоро иҷро кардаанд, аммо дар асл қисме аз маблағро ба манфиати шахсии худ истифода бурдаанд. ҳоло нисбати Абдуллозода ва дигарон бо ҷурми дуздии махсусан калон, сохтакорӣ ва бо маслиҳати пешакӣ ба номи дигарон ҳуҷҷат тайёр кардан парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. тибқи иттилоотҳои ҳаррӯза дида мешавад, ки фасод дар Тоҷикистон ба як мушкили ҷиддӣ табдил ёфтааст. он қариб тамоми бахшҳои ҳукуматро фаро гирифтааст. агар ришват дар миёни омӯзгорон ва кормандони соҳаи тандурустӣ 50 ё 60 сомонӣ бошад, дар миёни кормандони мақомоти қудратӣ мисли милитсия ва дигар идораҳо ин маблағ ба даҳҳо ҳазор сомонӣ мерасад. аммо худи Оҷонси зидди фасод мегӯяд, ки фасоди бузургтарин дар миёни раҳбарони баландпоя рух медиҳад, ки онҳо миллионҳо сомониро аз буҷаи давлатӣ ба манфиати шахсии худ истифода мебаранд.